Азия Плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. дар тоҷикистон дар пай болоравии қимати маводи суғд ва равғанҳои молиданӣ қимати ангишт ҳам назар ба ҳамин давраи соли гузашта 45-50% боло рафтааст. ба ҳолати имрӯза арзиши 1 килограмм ангишт дар бозорҳо то 3 сомонӣ муайян карда шуда. қимати он дар манотиқи мухталифи мамлакат гуногун гуфта мешавад. дар ҳамин ҳол дар вазорати саноат ба Азия Плюс хабар доданд ки ҳаҷми истихроҷи ангишт тақрибан бетағйир боқӣ монда, каср вуҷуд надорад ва масъалаи нархгузории чаканаро бояд мақомоти маҳаллӣ бо истифода аз ваколатҳои иттиҳодияи истеъмолии Тоҷикистон танзим кунанд. дар айни замон 90% истихроҷи ангишт аз ҷониби ширкатҳои Фоньяғноб, Талкуресурс, Зидӣ ва Ангишт таъмин карда мешавад. дар Тоҷикистон аз оғози соли ҷорӣ барои рушди соҳаи моҳипарварӣ 8 миллиону 500 ҳазор сомонӣ маблағ ҷудо шудааст. хабар медиҳад вазорати кишоварзии мамлакат. дар давраи ҳисоботӣ бо истифода аз ин маблағ 1 миллиону 800 тонна гӯшти моҳӣ истеҳсол шудааст. дар ҷумҳурӣ аслан парвариши навъҳои форел, пешони ғафс, сазан ва амури сафед маъмул аст. ҳоло нархи 1 килограмм гӯшти моҳӣ дар бозорҳои дохилӣ ба истиснои форел 40-50 сомониро ташкил медиҳад. طبق اطلاع وزارت کشاورزی خوراک ماهی از خارج کشور آورده می شود. با ابراز کارشناسان جمهوری ما اقتدار دارد که در یک سال تا 200,000 تن گوشت ماهی استحصال کرده باشد، زیرا 60% سرچشمه‌های آبی آسیای مرکزی در حدود تاجیکستان جایگیر شدند. در آب انبارهای کشور زیاد از 65 نماد ماهی پرورش کرده می شوند. имрӯз гурӯҳи аз соҳибкорони кишвари Красноярски Россия бо сафари корӣ 4 рӯза ба Соғд ташриф оварданд. дар доираи ин сафари корӣ меҳмонони рус бо фаъолияти корхонаҳои истеҳсолии Хуҷанд, Конибодом, Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошноӣ пайдо намуда, ният доранд ки аз минтақаи озодии иқтисодии Соғд низ боздид ба амал оранд. соҳибкорони рус дар ин давра инчунин бо ҳамтоёни тоҷики худ аз шаҳру навоҳии Соғд вохӯрда доир ба тақвият бахшидани ҳамкориҳо мулоқот хоҳанд кард. мунтахаби наврасони ҷумҳурӣ зинаи дуюми чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказиро ки дар душанбе баргузор гардид соҳиб шуданд. дар даври ниҳоии наврасони кишвари мо ҳарифони узбеки худро бо ҳисоби 1-0 шикаст доданд. дар бозии дигар мунтахаби наврасони Эрон ба дарвозаи ҳамсолони худ аз Қирғизистон 8 голи беҷавоб заданд. ҳамин тариқ аз рӯи натиҷаи мусобиқа мунтахабҳои Эрону Тоҷикистон соҳиби 7 холӣ гардиданд. дастаи ғолиб дар чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ мунтахаби Эрон эълон гардида ҷои сеюм ба дастаи Узбекистон сазовор дониста шуд. театри мусиқии драмавии кишвар ба номи Туҳфа Фозилова барои тамошобинони узбек намоишномаи марги судхӯро ба саҳна мегузорад. баргузории ин намоишнома рӯзи 3 декабр дар саҳнаи театри давлатӣ тамошобини ҷавон дар Ташкент дар доираи форуми театри ҷавонони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, Балтика ва Гурҷистон дар назар дошта шудааст. спектакл бо забони русӣ аз ҷониби коргардон Муҳиддин Музаффар аз рӯи асари сардафтари адабиёти муосири тоҷик Садриддин айни пешкашӣ ҳаводорон карда мешавад. муҳтавои спектакл яке аз мушкилотҳои ҷомеаи муосир гурусначашмиро инъикос мекунад. дар душанбе насби арчаи асосии кишвар оғоз гардид. баландии он 30 ва паҳноияш 16 метро ташкил дода дар баробари зебогии соли навӣ, рамзи сол ва дигар иншоотҳо низ гузошта мешаванд. корҳо оид ба таъсиси рамзи соли нав бояд то санаи 10 декабр анҷом дода шаванд. хуб, ин буд нашри ҷамъбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳама рӯза соати 18 шом пахши зиндаи барномаи моро дар саҳифаи Instagram, Facebook ва YouTube низ дида бошед. моро ҳамроҳӣ намоед.